12 нафар шаҳрвандони Тоҷикистону Ӯзбакистон дар вилояти Нангарҳор бо иттиҳоми ширкат дар гурӯҳҳои чирикиву ҷиҳодӣ боздошт шуданд. Байни онҳо як зан бо 2 кӯдакаш ҳам будааст. Ин нафарон ҳамроҳ бо 3 покистонӣ савори 2 мошин аз Покистон ба Афғонистон гузаштанд ва ба асорати артиши Афғонистон афтоданд. Ин гурӯҳ қасд доштааст ба шимоли Афғонистон, вилоятҳои ҳаммарзи Тоҷикистону Ӯзбакистон бираванд. Ҳафтаи гузашта аз вилояти Ҷалолобод низ хабаре расида буд, ки ҳангоми интиқоли шаҳрвандони боздоштшудаи Тоҷикистону Ӯзбакистон як зан худро таркондааст, ки дар натиҷа чанд нафар ҳамроҳонаш ва 6 пулиси афғон кушта шуданд. Мақомоти афғон мегӯянд, баъди фаъол шудани Толибон дар шимоли Афғонистон, интиқоли ҷангиёни тоҷику ӯзбак аз Покистон ба шимоли Афғонистон зиёд шудааст. Ин дар ҳолест, ки чанде пеш аз даргириҳо байни ҷанговарони ҳаракати исломии Ӯзбакистон ва Толибон хабарҳо паҳн шуда буданд. Толибон аксеро нашр карда ва онро ба Усмон Ғозӣ, сардори ҳаракати исломии Ӯзбакистон, нисбат дода буданд, ки гӯё баъди шикасташ мехостааст фирор кунад. гурӯҳи аз ҳаракати исломии Ӯзбакистон бо сардории Усмон Ғозӣ 7 моҳ қабл аз байъаташ бо халифаи давлатии исломӣ хабар дода буд. гуфта мешуд, байни ҷанговарони ҳаракати исломии Ӯзбакистон дар мавриди байъат ихтилоф бархоставу онҳо ба 3 гурӯҳ тақсим шудаанд. Ахиран Толибон аз торумори пурраи ин гурӯҳ дар вилояти Зобул хабар доданд, ки ба иттилои Толибон даҳо нафари онҳо кушта шуданд.